Салом алейкум, ёру дӯсто, ҳаводораи канал. Ман дубора барои ин бародар як видеои дига менам, чунки дар Ютуб паспорт даниам хеле чизе иҷоза намедиҳад. Вале ҳамин бародар зеру Шерозҷон тақрибан ин ҷумъа, не, рӯзи 20-уми ҷумъаи пешина ҳамин ҳамёншону қатъиам документош дар бозори Ҷумъабозори минтақаи якум, участка, ноҳияи Мастчоҳ гум кард, яъне ки афтондаанд. Касоне ки ёфта бошад, дар ҳамин рақамҳои зер занг занед, дӯсто, дар ивази мукофот баргардонед. Дӯсто, касоне ки ёфта бошед, илтимос кардам ҳамин бародар. Яъне ки мо як бор навор кардему, наворро удалить кард Ютуб худ ба худ, яъне ки документ мумкин нест ӯро дар ҳамин нишон додан. Ба ҳамин хотир дубора ҳамин ҳамёне ки стрелка нишон дода истодааст, анамун вая чӣ мегӯяд, ёфта бошад он кас, ҳатман занг занед дар рақамҳои анамин болои экран. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, дӯсто. Худо ҳаматонро нигаҳ дорад, чизу чоротонро.